Ассалому алайкум бародарони азиз, хушомадед ба канали Саодатиние. Мо бошад навори имрӯзаро аз шаҳри Ваҳдат пешкаш мекунем. Дар видео навор лайк намонед, хона шуданро фаромӯш накунед. Мо бошад навори имрӯзаро сар мекунем. Дар навори имрӯзаи мо 10 мошини мебошад ки беҳтарин мошина ҳастанд. ҳама ҳаста ба ҳазур бошед тамошо кунем. Хайрдор конкрет набошад. Раҳмат барои дастгиритон. این 014 میباشد ماشین در Якум мошини фурӯшӣ Opel Astra F соли парвориш 1994 аст. Сӯзишворӣ газ, бензин, объем мотор 1.6, коробка передачи механика. Нақша 24000 км бо савдо меша. Номеро 884 88 99 08. занг занем. мегзарем ба дигар мошини фурӯшӣ Opel Astra ҷибита бародарон. соли парвориш 2000 будай. документош 1 сола ҳастай. сӯзишворӣ бензин, тоққа бензин будай. объем мотор 1.6. ҳозир дарунашро сёмка мекунем. бародарон бубинен. мошин дар ҳолати хуб техникӣ қарор дорад. коробка передачи механика. нақша 39000 гуфтасай бародаро бо савдо мешавад. номеро барои зангзанӣ 93 453 2307. объем мотор 1.6 простояй бародарон. худон занг бизанем, қати соҳибаш гап занем. мегзарем ба сеи мошини фурӯшӣ Daewoo Nexi соли парвориш 2005. объем мотор 1.6, коробка передачи механика. 3 мо документ доштай. нақша 12000 гуфтасай бо савдо мешава бародарон. дарунашро бинем. коробка механик. мошин дар ҳолати хуб техникӣ қарор дорад. сӯзишворӣ газ, бензин. номеро барои занг задан 94 12 02 82. занг занем. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ Opel Vectra бародарон. соли парвориш 1996. объем мотор 1.6. дарунашро сёмка мекунем бародарон. коробка передачи механика. мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. сӯзишворӣ газ, бензина. нақша бародарон 22000 гуфтасай бо муомила дора мегӯяд. номеро барои зангзанӣ 935 28 02 82. як моҳи дигар ҳуҷҷат дорад. занг занем. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ Opel Astra F соли парвориш 1996. сӯзишворӣ газ, бензина. объем мотор 1.6, коробка передачи механик. нақша 27000 гуфтасай бо савдо мешавад. ҳозир дарунашро сёмка мекунем. мошин беҳтарин қарор дорад. коробка механика. чиш кор мекунад бародарон. мошин тоза менамояд. марҳамат худон бубинед. нақша 27000 гуфтасай бо савдо мешавад. номеро барои зангзанӣ 94 07 80 30. объем мотор 1.6. акклиматораш навай, ҳама чизаш созай. ҳафтум мошини фурӯшӣ ВАЗ 2107 соли парвориш 2005. объем мотор 1.6. сӯзишворӣ фақат бензина. ҳозир дарунашро сёмка мекунем. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад бародарон. 1 сола документ дорад мегӯяд соҳибаш. нақша 14000 гуфтасай бо савдо мешавад. номеро барои зангзанӣ 909
90 96 машини фурӯшӣ Mercedes Benz соли барориш 1990 бародарон ҳабиё мотори 1.8 сӯзишворӣ газ бензина коробка передачи механика дарунша сёмка мекунем бародарон бибинед худон мошин тозаак метавад набинем бародарон пробегшан бинем пробегш чанқаи гаштагиша 23000 гуфта савдо мешавад номеро 908 86 85 44 мегзарем ба анҳо мошини фурӯши Mercedes сечка соли барориш 1995 ҳабиё мотори 1.8 коробка передачи автомата ҳозир берун шабанавор мегирем бародарон марҳамат бубинем телевизор дора бародарон ва чӣ кор мекунам газ евро 4 дошта нарша 40000 гуфтеса бо савдо мешавад номеро барои зангзанӣ 901 66 57 57 зангзани бародарон мегзарем ба даҳум мошини фурӯшӣ Mercedes Benz соли барориш 1997 ҳабиё мотори 1.8 ҳозир дарунша банавор мегирем коробка передачи механика кондитсионерш кор мекунад нарша 45000 гуфтеса бо савдо мешавад номеро барои зангзанӣ 909 00 07 35 ҳамаи бародарон ба гуфтеса ки ягон каравани алишӣ бошад караван қати алиш мекунам каравани простой бошад марҳамат касе ки мошини алишӣ мекунад болои суматия бародаронда мошин як даст гирифта аз вагон харидаги дастмеш раҳмат ки бародарон вақти худатонро дар ихтиёр дошта бо мо будем аз шумо миннатдории худамро баён мекунам обуна шавед лайк монед азо раҳмат барои дастгиритон қайд то навори дигар тапанои худо бошед.